Мамуро буроварда тиян оварда додам, ман бурдам ба духтуро нишон додам. дар муассисаҳои ислоҳии Тоҷикистон аз замони сарзадани пандемия 98 маҳбус ба пневмония гирифтор шуданд ва 11 нафари онҳо фавтиданд. дар ин хусус вазири адлияи Тоҷикистон Музаффар Ашуриён изҳор намуд. ба гуфтаи Радиои Озодӣ, наздикони баъзе маҳбусон қаблан изҳороти расмии Вазорати Адлияро дар бораи мавҷуд набудани коронавирус дар зиндонҳо ва тавқифгоҳҳои тафтишотӣ дар кишвар таҳти шубҳа қарор доданд. дар хусуси вазъият дар колонияҳои ислоҳии Тоҷикистон дар шароити пандемия аз ҷониби Сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноӣ ва наздикони маҳбусон маълумотҳои зиддиятнок омада истодааст, менависад Радио. тибқи иттилои портали Ягонаи Миллии COVID-TJ, то ба имрӯз дар Тоҷикистон 6595 нафар мубталои бемории коронавирус ба қайд гирифта шудааст ва 55 нафар ба ҳалокат расиданд. оварда шудааст. 231 амр ирсол гардидааст аз ҷониби кормандони прокуратура ва нисбати 478 нафар истеҳсолоти интизомӣ, 2190 парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва 130 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуд. манбаи хабарҳо дар яке аз беморхонаҳои шимолии кишвар, ки нахост номаш ифшо гардад, мегӯяд, ки мақомот шумораи ҳақиқии мубталоён ва вафоткардагонро аз ин вирус пинҳон мекунанд. ҳама маълумоти нашр шуда борҳо поён нишон дода мешаванд. дар минтақаҳои шимолии Тоҷикистон тамоми кормандони тиббӣ дар муҳити махфӣ кор мекунанд ва ба кормандони тиб манъ шудааст, ки ба касе дар бораи миқёси эпидемия маълумот диҳанд. از دور موشک آورد رفتن خیلی طاقت کرده